Assalomu alaykum shirinlar. Umidorim ki tansihat xonobod ҳастед. Бинависед дар сообщениятон дар комментария. Салому алейкум бародари. Ва алейкум ассалом. Шашча удамайне ки дата лайкай. Лайкура гузуре лайкура. Шерона, саломат бошед шерона. Умедворам ки тансиҳати хонобод ҳастед. Ба фикр ки ҳамаи мо шумо рӯзадор ҳастем. Кам дурум. Оскар ба сабаби кори бисёрда кам медорем. Салому алейкум широнар. Зинда бошед, тансиҳат хонобод бошед. Ҳама вақт саломат бошед. Ҳама вақт гапи худам. Широнар сабаби билет кардани ман, сабаби ки мақсад ман дар ин видео карда парфезам, сабабиш бисёр аст. Масалан, ҳар рӯз қариб ки ман ба беморон во мехӯрам, суҳбат ки мекунам, мақсад бечораҳо, мақсад бародарони мо, шумо додарон, апон, хоҳарон аз Тоҷикистон, аз Федератсияи Россия ва дигар шаҳрҳои Россия ба ман вақте ки ман муроҷиат мекунам, ҳама рӯз гап мехоҳам ки дастгиришон кунам. бовар мекунед, хай дилам месӯзад, рост гап дилам месӯзад. ва мехоҳам ки ҳатто кӯшиш кунам ки дар ҳақиқат мақсад ҳамин дастгиришон кунам. илтимос ҳамон лайкҳоро биҷақед, илтимос ҳамон лайкҳоро зер кунед. 10 нафарам 3 лайк аст. ин барои ягон лайки шумо просто эфири моро зиёдтар мекунад. Лайкҳоро зер кунед. мақсади ҳисоб дастгирӣ кардани бачаҳои муҳоҷирае ки мақсад ҳамавақт дастгирӣ бошад. иншоалло ки тамоми оператсияҳоро карда метавонем. шахсан ман тамоми оператсияҳоро карда метавонам. ғарзаи майнаи сар, ғарзаи дил ва тамоми дигар оператсияҳоро кардам. иншоалло ки бо боварӣ иншоалло гуфта метавонам ки мақсад дигар оператсияҳоро карда метавонам. ба худо қасам. баъзан бародарое ки мақсад ба шароитшон ки нестад, мақсад бисёршон мебурад дар квартира, мақсад оператсияшон ба худо дар квартира мекунад. ва ҳамарӯза илтимос соатҳои 11 ба 12 ба сабаби ки моҳи шаҳри рамазон аст, ман кӯшиш мекунам дар эфирҳо бошам, хати шумо суҳбат кунам. чӣ саволе ки бошад саволотонро бидиҳед. ватсап номери телефони ман мақсад 915 398 3368. будурӯи дастгирӣ кунед, эфира паҳн кунед, 5000 подписчик мақсад зиёд кунед. ки дигар миллатҳо мақсад моро дастгирӣ кунед, мақсад билетҳомо савдо буранд. ва шукрона онам ки мақсад оз билетҳомо савдо рафтед, ям бачаҳо гирифтезиям. сабаб билет кардани мо дар он аст ки мақсад мо ҳар як бародаре ки мақсад бародари мо шумо вақте ки мегӯем дастгириш кунем. вақте ки мо билет мефурӯшем, намегӯям ки мисол дастгирӣ намекунем. дастгирӣ мекунам, вале ин он касоне ки мақсад билети моро мехаранд, ҷалакай ино бод тавбатошон бепуле вообще. Бепул. Просто ту меёй консултация доктора пул намедиҳӣ. вақте ки ба саракишорам тамом кардам, метавонӣ ки мақсад дар 5 рӯза 7 рӯза тобат гирифт занӣ.
ва тариқи онлайнро мақсад ин касоне ки мақсад ва билетҳоро мефурӯшанд, инҳо тобатоши бепула иншоалло. Мо аз инҳо пул намегирем. Вале агар иншоалло ки агар худованд насиб карда бошад, агар мо вақте ки стоматологияам кушоем, стоматологияам арзон мекунем иншоалло. Ва дигар операсионро мақсад кӯшиш мекунем ки дар инҷода мо худмон тоҷикони худмон худмон мисол операсионро кунем. Вале ва кӯшиш мекунем мақсад ҳамун зборое ки мақсад мешавад, мақсад дар дигар ҷо мебаранд операсия мекунанд ё ки дар фалони дигар ҷо, ҳамун операсионро мо шахсан ман худам ба ӯҳда бигирам, шахсан ман худам мекунам. Албатта ки уже ман кӯшиш кардаастам бо ҳамун операсияҳои вазмине ки мақсад дигар давлатҳо мисол операсионро мекунанд, ман кӯшиш кардаастам бо ҳамун операсионро ман худам гузаронам. Ҳай шумо агар агар аҳамият дода бошед, тамоми мисол ба як спонсор мисол чиз аст, эҳтиёҷ дорад. Албатта ки моро шахсан эҳтиёҷ дорем ба спонсор. Вале мо аз шумо хоҳиш кардаастем ки мақсад бародарон, шумо моро дастгирӣ кунед. Шумо моро дастгирӣ кунед, билети моро харидорӣ кунед ва ман шуморо дастгирӣ кунем. Ягон ҷои мушкилӣ чӣ надорад. Шумо моро дастгирӣ кунед иншоалло. бахшиши зиёди ин колаҳе камтар. номерои телефонам ман мегузорам дар поёни силка. Марамат касе дар поя марамат бироям. Салому алайкум доктор, саломатӣ хубанд? Муроду Зубайдулло. Худоро шукр мешавад, раҳмат бародарҷон. Камкам дар сабаби камкам дуромадан рости гап мо фикр мекардем ки бегаҳ дар эфир бироем, вале бегаҳ вақти рӯзашкоӣ аст, мо намедонистем бегаҳ. Бегаҳ мегуфтем, бегаҳ уҷа аллакай як время муайян ёфтан дар ки ҳамон время муайян мақсад бародарон дар эфирҳо бидоранд, мисол шахсият кунем, суҳбат кунем, мақсад ҳама вақт дар эфир бошем. Ва кӯшиш мекунам ки ҳамин моҳи шайфи рамазона мақсад аз соати 11 то соати 12 эфирро пеш намегирем. ҳай чунон ки шумо медонед, дар ютуб монетизатсияро кшидагиам, ютуб пулкор намекунем, вале кӯшиш мекунем билетонро савдо кунем. Агар худованди мутавалл агар ҳамин мо давдав кардаастем оиди литсензияме ки ана уже тайёр шавад, вале моро иҷоза диҳанд, литсензиямо диҳанд, иншоалло ки муҷе ба кор шурӯъ мекунем. Ва илтимос бародарон, касоне ки мана бародар медонем, шуморо манам бародари шумо ҳастам, шуморо бародари ман ҳастем. Илтимос бидроем дастгирӣ кунем. بدون دستگیری تست هم بلیطور ما فروشیم انشالله که ما جلوی کار ما کش میکنیم تسترک شروع کنیم. در پایان با نام تلفن 115 398 3268 کسانی که مقصد خریداری میکنن این نام تلفن اونجا باکی نام فامیل شد نوشته میشه. карта با نام بهروز محمد جانش میبره. در پایان جنن карта با نام بهروز محمد جانویچ میبره. بدوی برادران افیر پاکن بگذار افیر جوابای بسیار شود و خریداری کنید.
ва бародаро як бурга гуфтанӣ ҳастам, ки уҷи билетҳо савдошу рафтезда хелора шикронаи худо ҳами 4700 подписчика, ҳами 4700 подписчик аллакай харидорӣ кардаистиян. мақсади билет гуфтани ман аз он аст, ки мақсад шумо бидонед, ки билет мақсад мо билет фурӯхтастем, касоне ки мехаранд тавобатҳошон бепул мешаванд. ин хеле шанса дар ягон ҷо дигар намеёбем. ин шансе ки мақсад ту мебиёи консултатсия бепул инвай дигар намеёбем. агар иншоалло ки оянда тамоми таҷҳизотро ҷо аллакай меёранд. мисол ман тамоми доктори шумо ман дастгири ту мегирам. иншоалло бародаро бидорен дастгирӣ кунед, мана дастгирӣ кунед. 5000 подписчик 5000 подписчик 5000 билет уҷа аллакай 5000 не уҷа аллакай 4000 чанд билет дигар мондаги аст. уҷа савдо сурафтезда бидорен харидорӣ кунед билетҳоро, то ки тавобати бепул бебаҳра намонед. ҳозир ман рости гап пеш аз эфир баромадан уҷи ба ватсап бо хати тамос будам ба Тоҷикистон, вале аз Тоҷикистон ман занг задаги буданд оиди бемориҳои гуногун, оиди бемории рак, оиди бемории мақсад гурда, оиди дигар бемориҳо бо ман дар тамос буданд. вале медонед баъзан бемориҳое ҳастанд, ки бемориҳо хай специалистон кам аст, мутахассис кам ки ҳаст. аллакай аз ӯҳдаи он кор ҳама набаромада наметавонад, вале иншоалло ки аз ӯҳдаи он бемориҳо мо уҷи аллакай баромада метавонем. иншоалло. ман намегӯям ки мақсад ман крутой ҳастам, лекин то ҳадди имкон кӯшиш кардаастам. худо шоҳид аст, ки то ҳадди имкон кӯшиш кардаастам, дастгирӣ кардаастам, вале бо ҳам кӯшиш мекунам. ва як гапро ногуфта намонад, ки ман миннатдор ҳастам аз он бародарое, ки мақсад бениҳоят уҷа аллакай комментарияи хуб менависанд, дастгирӣ мекунанд, ҳама вақт дар паҳлӯи ман дар вақти хубӣ ҳастанд, кӯшиш мекунанд, ки як беҳбудӣ шавад. албатта ки манам миннатдорам. ман мефахрам ба он бародарое, ки мақсад ҳама вақт фақат мехоҳанд, ки ба ҳама бародаро хубӣ бошад. вале мо ҳам мехоҳем, ки ба он бародаро ҳама вақт дар ҷое ки бошанд таҳсият хонавод бошад. бародаро инҷо дар илтимос бидорем лайкҳоро зер кунед. 8 лайк дуромади 8 лайк и ба 8 лайк як чизе нагуфтанӣ аст, ки 8 лайк чандта просмотр бибин, вале лайкҳо каманд. перевод Қурбонали Ҷалолиддинович Шебромадак 2000. ҳозир адам беста ман ёмном фамилияш нест. ин бародаро ҳалима уҷа дидам. ин нигоҳ кунед. бо номи клиника нависаga. ман нишон дода наметавонам, чунки бародаро уҷа аллакай гузарондаги ҳастанд. ина дидем, ҳамин бародаро ҳама уҷа аллакай гузарондаги ҳастанд. Қурбонали Ҷалолиддинович Ш.
Qurbonajon baroдар ине номта навистем иншоллоҳ. ине худо шоҳидай аллакай номта навистем. 2000 гузаронди, медонем 2000 гузаронди. ин ҳоз бародарон нишонтон медиҳем. ин Қурбоналӣ 2000 уҷи аллакай гузарондаем бародар. ва бародар азиз вақте ки гузаронда илтимос номери телефонтонро бинависед, чунки мо бояд номери телефони шумо бошад дар компютер вақте сохранӣ мекунем, ном фамилияи шумо бояд бошад. ин кору кори шӯхӣ нестанд, чунки мо бояд ин кор вақте ки гуфтам ҷиддӣ аст, ин кори конкретӣ аст. пагоҳ бояд оиди аппаратҳо, оиди мақсад таҷҳизотҳои тиббӣ ки мақсад бояд ман бихарам, оиди оператсияҳо ман бояд гуфтушунид кунам. ман намедонам мақсад бояд гирам таҷҳизотҳоро, бе таҷҳизотҳо намешавам. ва рости гап дар пеши ман бениҳоят дору пул бисёр ҳастанд. мақсад ман наметавонам нишон дода шуморо, чунки камтар беспорядка мақсад ба ҳамин хотир ман шуморо нишон дода наметавонам. вале дар оянда иншоалло касоне ки мақсад тамоми дорӯе ки мақсад аз Тоҷикистон заказ мекунад дигар ҷо ёфта наметавонад, шумо метавонед ки аз ман маро пурсед, аллакай метавонам ки ба шумо дастрас кунам дороро. бале бале али бародарҷон дар ватсапм бинавис. ба фикр ки худат навистагӣ будӣ ё ки ман гуфтмат занг бизан ё ки биё чӣ хеле мо рӯзи гап зангам зан. иншоалло ки тобат мекунем, иншоалло кӯшиш мекунем то ҳадди имкон ман тира дастгирет мекунам иншоалло. ман чанд бор гуфтам боз ҳам мегӯям. бародар ман личин карда метавонем бародарон. ман 67 сол шид бефарзанд. бале алиҷон, бале дар ватсап чекам чек шапарто ё ном фамилията навистам просто фамилия шарифов. Қурбоналӣ бо ном фамилия Қурбоналӣ парсидем ки але. салом алек доктору больницаи ту по фикрам баъди 40 сол. не инҷа як бародар гапи аҷиб надавистем. ютуб канал нигоҳ кун бародар. салом алек доктору больницаи ту ба фикрам баъди 40 сол ба кор дода мешавад. Уже баъди 40 сол дигар никому не нужен мешавад. Фаҳмидӣ? Иҷа вообще худмон мерем. баъди 40 сол не, иншоалло ку рӯзҳои наздик. агар ки ман мисол билетом мисол камам ки савдо равам, всё равно ягон ҷо аренда мегирам то вақти мисол билетом
билетомо савдо кардам пул намеояд. Не ки уҷа аллакай мо спои хадамо ҳастем. Вақте мо литсензия тайёр кардастем, литсензия пеш аз оне ки мақсад бояд ҳар як инсон вақте ки мехоҳад ки клиника кушояд лицензия мекунад. Бе лицензия ту ягон кор карда метавонӣ. Лицензия мекунӣ, ИП мекушӣ, баъд ту ба кор шурӯъ мекунӣ. Мо ҳамаи документҳоро супурдагӣ ҳастем, айдами документҳо ҳастем. Вале ҷо аренда иншоалло мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. Ин ҷои чӣ нест. Иншоалло бовар дорам ки мақсад ҳамин кори мо мешавад, кори мо шиднӣ аст. Иншоалло ки арзон стоматологияро мекушам, иншоалло бо нархҳои арзон. Ки бародарҷон ютуб канал нависае ки ту ба ин 6 просмотра дилайк худо медона кай мекунӣ. иншоалло худои худ умед дорем, бовар дорем ки худоя мебинӣ ки як ками билетҳоро харидорӣ кардам. ҳеҷ маҳал мо рӯафзода намешавам, чунки бародарое дорем ки иншоалло бародарои мо қавиирода ҳастанд. Яке мебинед ки худованд давлати тарафи мо дод. Агар ту бори нигоҳ кунеда бародар, ютуб канал вақте ки ту нависӣ, саволи мара савол додӣ, хуб гӯш кун. вақте ки ман дар ҳамин донишгоҳ вақти шаҳри Москвада мехондум, бовар мекунед 1000 рубла ман Московская област дарс мерафтум меомадам. рӯзҳое мешуд ки мақсад 70 мешудам, фаҳмидӣ? вале ман як устод доштам, устоди ман урус буд. Вақте мегуфт ки бирӯзҷон никогда не сдавайся, никогда. фаҳмидӣ? Меҳисобӣ мегуфтам ки инора мақсади урусо ба саводанд охир. Гуфтам хорошо. Мерафтум меомадам, даже нигоҳ кунеда, не се чиликова майбиян. 1 2 3 сухожилӣ, мисол жилка бастагиан. Ино ҳамин жилка ки бастагӣ карданд, ба жилка қатӣ кор мекардам. лекин ман ҳамихел як дастам қатӣ сумкаро мегирифтам, дарс мерафтум меомадам. Бениҳоят ай метро ба метро, ай метро ба электричка, электричка ба метро меомадам Москва дарс. Меғалтидам, яке ҷои урусҳо мебардоштандам. мақсад ман ҳамон института хондум, тамом кардам. худованд дар дил ният буд ки соф ки буд, хондем, тамомш кардем. лекин иншоаллоҳ ва раҳмон мақсад ҳозир метавонам мисол любой хидмат дар любой ҷо, иншоаллоҳ ва раҳмон дар любой ҷо ки бошам, уҷа аллакай метавонам гуфта ки зиндагии ман хуб бурда метавонам. худо шоҳид аст, худо бузург аст ки ман миннатдор ҳастам. мақсад айхе бародаро ки мақсад мара дастгирӣ карданд, мара бародаро дастгирӣ кардагӣ ҳастанд. Ман намегӯям дастгирӣ кардагӣ ҳастанд, не ки ман нашоти ки одини гапҳое гуфту ки 40 сол баъд не. иншоаллоҳ ҳамин ман кӯшиш мекунам рӯзҳои наздик ё ки ман кӯшиш мекунам ҳаминро бикушам. лекин билетҳои ман савдо мераванд. агар худтам нахарӣ, дигаронам мехаранд. ба худо қасам, бачаҳоро ман медонам ки даже бачаҳоро агар ман медонам ки аллакай ждат доранд оликошон ки мақсад билетҳои маро харидорӣ кунанд. барои ман медонанд ки мақсад ман чӣ қати ба ё суҳбат мекунам, чӣ қати ба ё. ман худо шоҳид аст ки яхел ҷойҳо меравам, мақсад яхел ҷойҳо меравам, дилам месӯзад ку мегӯям ҳамон бензинпилима битекам бензин ва қалам ҷабр нашавад, ба ман баста. ҳоли зора агар ман дар ҳамин ютуб агар видеоро пафтан мегирам ку манам гап мерасад. барои он қадам ман наметавонам ки мақсад видеоро гирифта ура када пафтан мегирам. вале ба инам мақсад ман вақт надорам мақсад видео бигирам дар ютуб пафтан мегирам. барои он қадам бародар, ту битонӣ дастгирӣ кун, битонӣ, агар натонӣ як гапи хуб мубинаест, ман миннатдорам, ба худо ман миннатдорам. вале худат иншоалло мебинӣ ки ман
ҳамин стоматологияро даже мекушам, стоматологияро бо нархҳои арзон, даже 1,5 ҳазор, даже 1000 рубл бо нархҳои арзон мекушам, ки мақсад билетҳои маро агар мақсад 5000 подписчикам, 5000 подписчик, 5000 билет, уҷа аллакай 5000 нест, аллакай 4000 билет мондагаё. Лекин вақте ки мехаранд тиёр мекунанд, иншааллоҳ ман аку мақсад рӯзаи рӯз одамизод дар як ҷо намеистад, ки мақсад подписчикон меоянд, у одамое ки билет харидан меоянд, тавбаашон мекунем мераванд, вале мо дигарҳоро меоянд мақсад навҷода мо уҷа аллакай бюҷети ҳамин чизи мо калон шидан мекунад, аллакай бо подписчикои худма ёрдам кардан мегирам мақсад. Ин худам иншааллоҳ ёрдамаш мекунам иншааллоҳ, ҳамчун шери нари тоҷик. Ман пулдор нестам, миллионер нестам, лекин иншааллоҳ дар калам ки мақсад я майда чи ҳаст оиди медисина, ман иншааллоҳ кӯшиш мекунам дастгирӣ кунам бачаҳоро. баромхара бародар, агар ки худат мара мешунавӣ ё ки мебинӣ, илтимос ҳамин гапҳоро дар кор нестай. мо ҳамамоне як хел мо нағз мебинем, ки мақсад як каса бояд пас задан. мо бисёртар кӯшиш мекунем ки хайп кунем. Хайп аслан одамизод набояд як бародари тоҷикихча ё як бародари мусулмонихча мисол слишком нижи бад бизанад. Кӯшиш накард изимал ҳамин шайтонро дидӣ, ки аввали дунё то охири дунёро ҳамин байрақ задау рафтан мегирад, оне ки шайтон ба мақсади худаш намерасад. Ҳамин одамизод изимал ҳеҷ маҳал кӯшиш накард, ки мақсад ба ин корро дода шавӣ. шахсан ман агар ҳамин худо дар тои сарае, худо шоҳиде, ранги ман агар ҳамин сағираи дилсӯз, агар духтури дилсӯз агар биёвӣ, биёна ба номи худо қасам, ман чӣ хизмате мегӯ дар ҳақиқат хизмат мекунам. ман бовар дорам, ҳамин гапҳоро ки мезанам бовар дорам, ки мақсад намеёвӣ. Ман медонам чӣ хел рафту омад мекунад қайтон. Ман медонам ки дар Банистон мери чӣ хел. Так. Зубайдулло, короче, наси агар ты воринам буд мешава. Зубайдулло ҷон, буд мешава. Ин разия мешава. Мурод Зубайдулло, мо ай худованд ҳамеша миннатдорум. Мардакӯй барномаҳои бисёрам ки дастгирӣ мекунанд иншоаллоҳ. Бародари мо бениҳоят барномаҳои бисёр дорем. Бародарҷон, шайтон ноумеда, мо умед дорем ки ҳеҷ ғам нахӯр. Бародарҷон, иншоаллоҳ дар вақти намозхон дуогӯ ҳастем, ки тезтар кушода шавад. Бародарҷон, иншоаллоҳ. Бародарҷон, иншоаллоҳ. бародар берӯз аҳамият надиҳем, тариб беҳақдора мо иншоаллоҳ ай худо умед дорем. Бале, ба худо қасаме, нияти ман ҳамин аст, ки мақсад пеш аз кушода шудан, мақсад нияти худо дар тори сарай, ҳамин орзум кушодани ҳамин клиникае. Баъд мехоҳам, ки мақсад вақти кушода шудани ҳамин клиника, мақсад дигар бародарҳои мисол блогерҳо биёянд камера кунанд. Ман як гӯспанд не, 3-4 гӯспанд бикушам, подписчикома даъват кунам биёянд пеши ман, як чӣ хел бигӯм, хушрӯ пешвошон гирам, видеои хуб кунем, парт кунем, баъд ҳасад баранд. Иншоаллоҳ ҳамин корро ман мекунам, иншоаллоҳ. Ака нигоҳ кунеда, як одам мебирояд, мақсад 3-4 мошини галиваген я дигар одаморо мегирад, меорад, мемонад қатора, ки шумо билет мехаранд, мақсад барои як конкурсбозӣ, мақсад ира метавонист, яъне мо наметавонем. Иншоаллоҳ мо иншоаллоҳ метавонем. Иншоаллоҳ гуфта метавонем, ки билетҳоро савдо мекунем, мекушоем, мо меоем хизмати шуморо мерасонем. Иншоаллоҳ ин корро мекунем. Вале ман рӯ афтода намешавад. Шумо бидонед комментарии хуб бинависед. Вале орзуи ман ҳамин аст, ки мақсад боз як бор мегӯям, ки орзуи ман ҳамин аст, ки мақсад
گفتم سه تا گوسفند میکشیم پچیشکو دعوت دیگه میاد ویدیو خوب میکنه بگذار تماشا کن دیگه رو بگذار در دیگه کانال و اینستاگرام دیگه چیزا نشون بکن اما میدونم که مقصد دیگه کلینیکا وقتی که اعلانشو میکنن حالا فلان کلینیکا که شده فلان نیست این و یا اون و دیگه کلینیکا وقتی که میرن من میدونم خودم که کار میکنم میدونم در یک پریامش 1600 10000 بالا میره با یا سه چهار بونم تا وزیر میگیره این سه توش میته وزیر لکای ایسه 4000 بالا برسی برام قرار برادرو این چیزا رو من میدونم التماس не надо так говорить من период رفته زکی مثلا کشم شما رو دستگیری کنم короче علی می نویسد که برادر جان شاتون آفای او مراد زبادلو برادر беру احمد طریق رفورا من بلیط خریدم نکی уверенным که شده نمیتونی دوزو بیروز نه من میکشم انشالله یوتیوب کانال گوسپند انشالله محمود بیارم انشالله وقتی که ما گفتیم کلینیک میکشیم اونجا علاکه با برادرای خودمون که مقصد ولی تجربه خوب دارن وارد مقصد لور دارم یعنی دکتر لور دارم یعنی کاردیولوگ دارم نейрохирург دارم نейропатолог دارم کожен دارم уролог دارم детский уролог دارم онколог دارم стоматолог دارم دیگه دکترارم دارم انشالله میکشیم یوتیوب کانال وقتی که خود خریده باشی значит گپرا گفتن در کار سر روزی بود که با فیلم که من یا بلیت دو بلیت گرفتگی بودم من فهمیدی یا بلیت دو بلیت گرفتگی بودم بچه من زیک بودم میگفتم که انشالله میشه ولی نگاه کردم که بسیار شده از مردم بنیاد خریداری کرده از ای بچه با 2000 تو توبات بیپوله توبات بیپوله چی میفورم با 2000 تو توبات بیپول توبات بیپول این اینجا برادر زبادلون هسته که گوسپند هم میارم میکشم خدا شاید این گوسپند چیزی هست من خودم انشالله خودم میکشم با کدام برادر که باشه مرحمت پرزانسته در روی خدا میارم انشالله انا میکشم так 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 برادرو лайко то ками бад вообще слишком ками бад лайкора бигзори лайкора ما باید همه وقت کوشش کنیم که کار باید پیش رود نباید عقیب زند در هر یک سخن هم مقصد هر یک سخن که یک کس میرنجونی که بسیار ناخوبه بسیار گپای نوجو وقتی میزنی نباید گفتن در گپا را برام قرار گپای خوب زدن در که مقصد هم یک کس بخونه که همین کمیتر تی لذت بره کیف کنه لذت اونجا علاکه خیلی بلیتو سودا رفته که این همی جلوی که در دست من میبینی یه علاکه خیلی سودا رفته که نشان تو دادن نمیتونم چون که
бародаро ки мақсад билет харидаган ҷо ҳаракатшон медонанд ва дигар бародаро ки мақсад пеш эълон кардаги барои клиника мекушем исусу ва дигар бародарон мақсад пулам парсаги буданд ва ёрам мисол дар ино хуш мекунам мақсад ва ёрам мисол тоқатушо ёрдам мекунам бепулам барам фарад бародаро роҳ афтода нашед дастгирӣ кунем ман ҳеҷ маҳал роҳ афтода намешам. камитаре бинависе камитаре бачаҳо камитаре хуб бинависе лайкҳоро зер кун лайк ва бародари азиз пайвон насиб боша соатҳои 11 где-то то соатҳои 1 шаба ҷо аллакай мавзӯи мо дар бораи трешинаи рӯдаи рост яъне ба қавли дигар бародарои мо мақсад геморрой мегӯянд ҷо аллакай мавзӯъро мо шурӯъ мекунем. илтимос пагон аз соати 11 то соати 1 бидуроин дастгирӣ кунем ҷо аллакай мо дар ин бораи беморӣ гуфта мегзарем. илтимос бидуроин дастгирӣ кунем саволотонро бинависем ва кӯшиш мекунем дар бораи ҳар як мавзӯъ мо суханрӯӣ мекунем мақсад суҳбат кунем ба саволотон ҷавоб гардонем. ман фикрам ки саволорам нестан бародаро. Так паго аз паго суд соати 11 то соатҳои 1 уҷа аллакай мо дар прямой эфир уҷа кӯшиш мекунем ки дар прямой эфир бошем билетҳоро савдо кунем. илтимос бидуроин дастгирӣ кунем падилитсия кунем видеоро чунки мо тезтарак билетҳоро савдо кунем вале ман роҳ афтода намешавам кате ки чӣ мегӯяд намегӯяд уҷа ман роҳ афтода намешавам. илтимос бидуроин дастгирӣ кунем ҳаминтор мисол вақте билет гирифтӣ иншоалло бо камоли бо боварӣ гуфта метавонӣ иншоалло дастгирӣ мекунем. бо боварӣ уверен бош ки иншоалло дастгирӣ кунем иншоалло. иншоалло ки ман шифо биёбам. бародар алиҷон кӯ бародар иншоалло ман шифо биёбам. ман як таша мегирам барои алло бародарҷон
ки али бародарҷон, фақат хеле илтимос хоҳиш дорам, агар имконият бошад, имконият бихез биё, як бор ман просто анализу чизе ҳаст нест бигир биёршон. Ман кӯшиш мекунам ки худат ҷалакай тобат шавӣ. Иншолло ман дастгирит мекунам. Вақте ки ӯ ҷалакай миқдори спермограмма худо 35 боша, иншолло ман кӯшиш мекунам ҷалакай дастгирит мекунам. Иншолло ҷа бисёр доруҳое ҳаста ки мақсад баланд мекунанд мисол спермограммаи мисол инсон, вале худат рафтуда наша. Вақте ҷалакай спермограмма 35 бошад, пас ояндаи худат фарзанд шида метавонад. Ягон хеле рафтуда наша. خب سلامت باشین. گپ نیست مراد آزبرلا، من با فکر خیلی راضی هستم، ولی از سببی که مقصد نماز رفته زده هر روز کوشش میکنیم. خیلی شاید که بر وقت را شاید وقتی که نماز را خواندیم تراویح از ساعت 10 جلسه شاید از ساعت 10 هم سر کنیم خوبتر میشه. از ساعت 10 سر میکنیم ان شاء الله پرامو افیر بلند میگیریم. ولی شما دونسته برید که پرامو افیر رو جلسه ساعت 10 سر کنیم خوبتر میشه. چون افیرم مقصد یک کار کننده که برادران در بوشان در چی در پرامو افیر و التماس کوشش کنید شما را مقصد افیر ما مثال برادر بسیار باشه 4000 5000 آدم یک 10 نفر 12 نفر خیلی میدونم که مقصد بسیار برادرها خوب برن تو افسریه بعضی افسری مقدار روزا میگیرن ولی با همشون میندار هستم. تشکر زیاد. ماشاءالله همیشه تیار. سلام علیکم. چطوری سوزی دکتر؟ خدا را شکر میشه و رحمت که سمت خدا با شکر رحمت. برادرها یک برگه میدونیم لایک رو میزنیم. تعداد لایک رو باید 10-20 میگذارونیم چون که لایک ها حکمت اون درجه را مثل پروفیشنال نیست که مقصد بتونم مثل لایک برای شد، لیکن وقتی میگم برادر که وقتی لایک بسیار بشه روی فیلم صحبت دیگران هم کردن شد. شما میتونید لایک رو زیر کنید چون که دیگران هم بتونن ببینن. tak.
бародаро азиз, боз як борига эълон мекунам паго дар бораи бемории трешняи рӯдаи рост. ба қавли бародарони мо шумо касоне ки мақсад дар бораи ин трешня маълумот надоранд, саволо ҷавоб мешавад. илтимос бародарон, медуроем поддержка мекунем, паго савол ҷавоб мешавад дар бораи бемории трешняи рӯдаи рост. илтимос паго дастгирӣ кунем. ма кӯшиш кунем ки мақсад одам бисёр бошад ва эфири мо бисёр давом диҳад. хуб бародаро азиз, ҳамеша тансияти хунобод бошед. ялака мо прямой эфир мебироем. вақте мегӯ мебироем бовар кунед бо як сообщение кас менависа, як документар доктор намешавад ва бар вақти эфир дур намешавад, бар вақти эфир кунед. дар ин шаб ҳеҷ кас нест, мардум хубанд. вале рост мегӯ бародар, насиб боша паго рӯзи ҷумъа иншоалло ки кӯшиш мекунем ки эфира барвақттар старт кунем, чунки бале шумо дуруст мегӯед. ман фикр кардам ки эфир мақсад соати 12 шаб мардум аллакай бедор ҳастанд, чунки рӯза мегиранд. шахсан ман агар дар ҷои корам боша ё дар квартирамон ки бошам, кӯшиш мекунам ки мақсад рӯзаамро бигирам, баъд хоб шавам. ман ин фикра мекардам, вале намедонистам ки мақсад бародарон хоб ҳастанд ё ки бедор ҳастанд. то ин андоза рост гап намедонистам. паго насиб боша дар бораи трешня бемории рӯдаи рост, яъне мо мақъад мегӯем, яъне бисёр бародарони мо аз ин беморӣ шикоят мекунанд, бисёртар хун меравад. сухан дар бораи ин меравад. илтимос паго медорем дастгирӣ мекунем.